идома. хостам лаҳзаеро ба ёд биёрам ки бо падарам сипарӣ кардам, аммо ҳофизаи хасиси ман ба ҷуз ду-се тасвири хираи беарзиш чизеро намоиш надод. сари зону нишастам ва чанд дуоеро ки солҳо пеш аз мисбоҳиддин омӯхта будам қироат кардам. равонат шод бошад падар, худо раҳматат кунад, гуфтаму аз ҷой бархостам. бори охир ман ин қабристонро рӯзи сеюми баъди ба хок супоридани модарам зиёрат кардам. он замон қабристон кӯчактар буд, аммо ҳоло ба тарафи пуштаҳо доман паҳн мекард. модари ман дар солгарди марги падарам даргузашт. гӯраш бояд дар ҳамин наздикиҳо бошад. атроф пур аз қабрҳои бесоҳиби ба хок яксон буд. пилокҳояшон ҳам бо гузашти замон зери хок рафта ё дар таги хору хас нопадид буданд. гумон аст акнун касе бидонад ки зери ин хок кӣ хуфтааст. гирду атрофи мазори падарамро то ним километр тай кардам, аммо гӯри модарамро наёфтам. бо умед ба чаҳор тараф чашм давондам. мӯйсафеде каланд рӯи шона аз ҷоддаи борики байни гурҳо рад мешуд. ба сӯи ӯ даст афшондам. наздик омаду салом дод. чаро саргардонӣ писар? гӯри модарамро наёфтам, гуфтам ва бо хиҷолат сархам кардам. ӯ бо таассуф сарашро такон дод, аммо чизе нагуфт. он марҳума кай даргузашт? 14 сол пеш. хеле вақт гузашта будааст. дар ҳамин гӯша бинишину рӯҳи модаратро ёд кун. дуо соҳибашро меёбад. ту ӯро намебинӣ, вале ӯ аз диданат хушҳол аст. омадам ки барояш санги мазор бигзорам, аммо зоҳиран дер кардам. рӯҳи гузаштаҳоро на санги мазор, балки як каф дуо шод мекунад. писарам, бишин. мӯйсафед сураеро қироат карду даст ба дуо бардошт ва аз ҳамон ҷодаи танг ба самти роҳи калон қадам зад. мехостам бо модарам ҳарф бизанам, бигӯям ки нигарон набош, бачаҳои парешонатро сарҷам мекунам ва ба ҷуброни ин ҳама солҳои барҳадар рафта онҳоро ба рӯзҳои шод мерасонам. бигӯям ки маҳнозро бубахшад, бечора гуноҳ надорад, магар мешавад бо сарнавиште ки аз рӯзи азал дар ҷабинат навиштаанд зӯрӣ кунӣ. бигӯям ки гӯрашро наёфтам, то санги мармаре барояш насб кунам. шояд худаш нахост ки ӯро пайдо кунам. шояд аз мо норозӣ аст ки барояш ин ҳама солҳо як каф дуо нахондем. андешаҳои маро каламуше парешон кард ки бо бачааш аз сурохии гӯри нима фурӯ рафта берун меомад. маро диду тарсид ва аз роҳе ки мӯйсафед қадам бардошта буд ба нишебӣ давид. ғуссаи қалбамро фишурд ва ашкҳоямро сарозер кард. ҳайфи модари зебо ва ошиқам ки дар зиндагӣ канори падарам ҷо наёфт ва турбаташ низ натавонист дар бағали ӯ ором бигирад. маҳнӯз аз зиёрати мазори модарам чизе напурсид. шояд аз почаҳои хоколуди шалворам ва кафшҳои дар хоку рег ғутидаам пай бурд ки дар ҷустуҷӯи қабри модарам фарсахҳоро тай задам. бароям қаҳва оварду хокистардон. на шаҳноз ба мо моил шуд, на гӯри модарамро пайдо кардам. гулноз фарзанди хонаводаи дигар аст ва гумон аст ки дастам ба доманаш бирасад. дирӯз Мария занг зад, гуфт бояд барои 3 ҳафта ба амрико сафар кунад. хоҳиш кард ки зудтар баргардам. умед доштам ки дидор ба гулнозро бо кӯмаки шаҳноз амалӣ мекунам, аммо нашуд. акнун худам бояд даст ба кор шавам. ба маҳнӯз мегуфтам ки пиёдагардӣ мекунам, вале чанд субҳ то донишгоҳи тиббӣ рафтаму рӯи нимкати саҳни сохтмон нишастам. дар чеҳраи ҳар духтари донишҷӯ ки аз паҳлӯям рад мешуд, нишонаҳои гулнозро меҷустам. гоҳе аз худам мепурсидам, магар як духтари 9-сола метавонад зиндагии собиқи худро, хоҳаронашро, бародарашро фаромӯш кунад? аз ҷиҳати назарӣ не, вале амалан бале, махсусан агар мисли шаҳноз ба мағзаш дастур додааст ки бахши ҳофизаи марбут ба зиндагии гузаштаро масдуд кунад. моро не, аммо шаҳнозро бояд ёд дошта бошад. тасмими дидор бо профессор Набизода ВП кори осон набуд. чанд рӯз барояш ҷуръат ҷамъ кардам ва саранҷом як саҳар роҳи донишгоҳро пеш гирифтам. долони ошёнаи дуввум ки дафтари мудири кафедра Набизода дар он ҷо ҷойгир аст, он қадр холӣ буд ки ман ба ҷуз садои кафшҳои худ дигар овозеро намешунидам. танҳо 3 нафар,
як писару ду духтар пушти дари профессор рӯи дафтаре хам зада бо аҷала чизе мехонданд. дуртар аз он се нафар назди панҷара истодам. зани солманде аз дохил берун омаду исмеро эълон кард. духтараки лоғараке беҷуръатона аз дафтар сар бардошт ва гӯё ӯро ба куштан мебурданд ки бори охир бо изтироб ба ҳамроҳонаш нигоҳ карду вориди утоқ шуд. санҷиши он духтарак тӯл накашид. баъди 10 дақиқа бо сурати чун анор сурх аз дафтари набизода берун омад. ба пурсиши ҳамтоҳояш посух надод. даст афшонду аз онҳо дур шуд. дилам ба ҳолаш сӯхт. он ду тани дигар ҳам баҳо нагирифтанд. инро аз чеҳраҳои ноумедашон хондам. зани миёнсол ки эҳтимол ёвари профессор буд бо бастаи варақҳо аз дафтари ӯ берун рафт ва навбати санҷиши ман фаро расид. имтиҳони ман аз санҷиши он се нафар садҳо баробар душвортар буд. баҳонаҷӯӣ мекардам ки профессор кайфияти хубе надорад. шояд рӯзи дигар биёям. акнун аз тасмими мулоқот бо набизода мунсариф мешудам ки дари утоқаш боз шуд. шумо ба ман кор доред? пурсид ӯ дар ҳоле ки дари дафтарашро мебаст. бале, ба шумо кор дорам. бифармоед. ман ба дунболи ин марди босалобат ва хушқиёфаву хушлибос вориди дафтари хоксоронае шудам ки як ҷавони қадимии пур аз китоб ва ду мизи ба шакли ҳарфи Т васл шуда буд. бишинед. ӯ ба сандалии муқобили худ ишора кард. хуб. профессор шояд гумон дошт ки ман хеши кадом донишҷӯе ҳастам ва омадам тағоӣ кунаму баҳо бигирам. ман бародари Гулноз ҳастам, духтаре ки шумо 12 сол пеш ба фарзандӣ пазируфтед. абрувони профессор аз тааҷҷуб боло рафтанд. шояд фикр кард ки маро иштибоҳ мутаваҷҷеҳ шудааст, аммо ба чеҳраи ман нигоҳ мекарду ранги сураташ мисли девори дафтараш сафед мешуд. пеш аз он ки ҳарфи баде бигӯяд ё маро аз дафтараш берун кунад, аз ҷой бархостам. муаллим, мо аз шумо ҳеҷ таваққуе надорем. баръакс, аз замин то осмон миннатдорем ки хоҳараки моро дар як фазои пур аз ишқу дӯстдорӣ бузург кардед. сарнавишти ману ду хоҳари дигарам бисёр ғамангез аст. мо имтиҳонҳои ҷиддиеро пушти сар кардем. гоҳе аз даҳони марг раҳидем. ман хоҳаронамро дӯст медорам. магар дилам мешавад Гулнозро ки пораи ҷони шумост аз хонаводааш ҷудо кунам. танҳо мехоҳам решаҳояшро фаромӯш накунад. он ҳам агар шумо мухолиф набошед. ҳар чизе шумо бигӯед ҳамон мешавад. профессор ҳоло ҳам дар ҳоли шок буд ва пеш аз он ки ба худ биёяд рақами телефонамро рӯи мизаш гузоштаму аз ҳуҷра берун задам. ин аз ҳамон дарсҳои Мария дар боби робита бо шарикони ҳассос буд ки борҳо ба ман кӯмак карданд. профессор баъд аз зуҳри рӯзи якшанбе, дуруст як ҳафта баъд аз мулоқоти мо тамос гирифт. ман Набизода ҳастам. метавонем ҳамдигарро бубинем? албатта муаллими азиз, ҳар ҷо бигӯед зуд ҳозир мешавам. соати 4 дар қаҳвахонаи Мерве. Мерве? он ҷо барои суҳбат як каме пурсару садо нест? пас куҷоро мехоҳед? дар садои Набизода оҳанги норизоятӣ шунида мешуд. дар паҳлӯи Мерве як тарабхонаи кӯриёӣ аст. агар шумо мухолиф набошед, макони бисёр ором аст. бошад. Набизода бо ҳамон либоси расмӣ ки дар ин гармо одамро ба истилоҳ бирён мекард, ба ресторан омад. эҳтимол шиму костюм ва гарданбанд ба мақоми муҳими ӯ дар ҷомеа таъкид мекунад ва маҷбур аст сарфи назар аз гармову сармо бори ин тасвири муҳимро бикашад. ӯ ба чаҳор тараф чашм давонд. фаҳмидам ки дастшӯиро меҷӯяд. дастшӯи он ҷост муаллим? ман ба роҳи борики паҳлӯи гӯшаи шаробфурӯшӣ ишора кардам. мо дар муқобили якдигар нишастем. профессор аз dastoни кӯчаки пешхидмати резапайкар ки дар тан униформаи сиёҳи ҳошияҳояш зарҳалӣ дошт ва рӯи мизро дар як лаҳза аз косачаву пиёлаҳои пур аз хӯриш лабрез кард, чашм намеканд. духтараки чашмтанг бо шеваи ороиши рӯи мӯй кӯриёӣ ба назар мерасид, аммо вақте ба забони возеҳи русӣ «Ви готовы заказывать?» гуфт, муаллим мотту маҳбут шуд. ман барои худам суши фармоиш додам. ҳамин ғизоҳои рӯи миз 10 нафарро сер мекунад, гуфт Набизода. барои ӯ гӯшту биринҷ ва кимчи рагу супориш додам. хушаш омад. то охири ғизо аз ӯ чизе напурсидам.
او هم چیزی نگفت. غذا و خورش‌های تیز و تند را با دهان بسته دور و دراز می‌خوید. تلاش می‌کرد صدای از دهانش بیرون نآید. خیلی مرد با نزاکت بود. ما از دور شاید مثل دو رفیق به نظر می‌رسیدیم که برای چشیدن غذاهای کوریایی اینجا آمده‌ایم. اما فقط ما می‌دانستیم که باز کردن سرنخ صحبتی که ما را به اینجا آورد چقدر دشوار است. صحبت را نبیزاده آغاز نمود. او چای یاسمنی را از پیاله به اندازه تخم مرغ کوچک با یک فورت خالی کرد و در حالی که حاشیه اطلس دسترخوان کوریایی را نوازش میکرد لب به سخن گشاد. بار اول گلناز را در دالان یتیم خانه دیدیم. بعد 10 سال بی‌فرزندی تشنه بچه بودیم و در سیمای هر کودک پاره تن خود را می جستیم. گلناز از پنجره به بیرون چشم دوخته بود. ما باز ایستادیم و با او نگاه کردیم. شاید نگاه‌هایمان را احساس کرد که رویش را به سمت ما گرداند. 9 ساله بود، اما چشمان زیبایش اندوه داشت که دل را به درد می آورد. گوشت در بدن نداشت. خیلی لاغر بود، شبیه گربه کوچکی محتاج نوازش. ما به آن مؤسسه برای بچه 4-5 ساله رفته بودیم، اما همسرم انتخابش را کرد و یک قدم از گلناز دور نمی شد. 2 هفته طول کشید تا سندهای ما را در چندین اداره سنجیدند. سرانجام قرار فرزندخوانی صادر شد و ما گلناز را به خانه بردیم. هفته اول از خوشحالی بال در می آورد. بازیچه هایش را دوست داشت. دم به دم پیراهن عوض می کرد و مثل عروسک زیبا می شد. اما بعد یک بار مایوس شد. پنهانی از ما گریه می کرد. زاری و تولا کردیم. سبب پرسیدیم. گفت دلش برای نازی تنگ شده است. نمی دانستیم نازی کی است. گفتیم شاید دوستش از یتیم خانه باشد. با مدیر آن اداره در تماس شدیم تا از نازی خبر بگیریم. گفت که نازی خواهر بزرگ گلناز است. با همسرم مشورت کردیم که خواهران را از هم جدا نکنیم و برای به فرزندی پذیرفتن نازی هم درخواست دادیم. اما مدیر روز دیگر زنگ زد و گفت که نازی فرار کرده است. گلناز به خانه ما نور و صفا آورد. ما مفتون شگفت گفتاری هایش، شیفته عقل و ذکاوتش شدیم و با یکدیگر می گفتیم زندگی بدون گلناز زندگی نبود. ما چطور این همه سالها بی‌هوشیم؟ نبیزاده روزهای شیرین زندگیش را به یاد می آورد و لبهایم مایل به تبسم بودند. نمی خواستم روحیه‌اش را دیگر کنم، اما سؤالی را که چند روز باز اذیتم می کرد به پرده از او پرسیدم. می خواهم یک چیز مهم را از شما بپرسم. فقط لطفاً مرا غلط نفهمید. بسیار عائله هایی که از یتیم خانه کودک می گیرند گذشته بچه را از او پنهان می کنند. طرفدار رابطه او با خانواده پیشینه اش نیستند. گلناز در سن به فرزندی پذیرفته شد که از زندگی پیشینه اش خاطره های داشت. بار از خواهرانش، مادرش، برادرش یاد می کرد. این موضوع در خاندان ما ممنوع نبود، اما مطرح هم نبود. شاید می ترسیدیم که روز ریشه هایش را می شناسد و مهرش به ما کم می شود. گاهی در خوابش نام های را به زبان می آورد، اما ما هیچگاه محتوای آن خواب را از او نپرسیدیم. درست بود یا نادرست، ولی من و همسرم طوری رفتار می کردیم که انگار به جز ما در زندگی گلناز هیچ خانواده دیگری وجود نداشت. همسرم میگوید ارتباط او با گلناز آنقدر قوی است که گاهی اوقات شبهه میکند که او را مادر دیگری به دنیا آورده است. نبیزاده خیلی سکوت کرد. شاید برای اولین بار درستی یا نادرستی عمدن کور کردن یک بخش حافظه دخترخوانده اش را به میزان منطق میگذاشت. من هم دیگر از او چیزی نپرسیدم و از چاینکی برابر مشت پروفسور به همان پیاله مثل تخم مرغ کوچک برایش چای یاسمنی ریختم. خواهرک رموز فهم من احتمال برای ناراحت نکردن والدان نوش خاطره هایش را در کدام کنج ذهنش پنهان کرده است. بعد ملاقات با شما با همسرم صحبت طولانی داشتم. صحبت بود که هر بار به جنگ میپیچید. بحثی که 1 هفته طول کشید. به هیچ صورت و با هیچ دلیل رابطه گلناز را با خانواده سابقش قبول ندارد. اگر بگویم که این خبر مرا مایوس کرد، پس چیزی نگفتم. از نبیزاده عذر خواستم و برای سیگار کشی بیرون برآمدم. پشت هم
2 سیگار کشیدم. аз паси панҷараи шишагии тарабхона профессорро медидам ки чашм ба нуқтаи номаълуме сар ба сукут рафта буд. маро аз паси шиша диду лабханди ғамангезе зад. эҳтимол шароити ӯ сахттар аз ман аст. дар ниҳояти амр гирифтан ҳамеша осонтар аз чизеро додан аст. баробари нишастанам ба сандалии рӯбарӯ суҳбати бо айби ман қатъшударо идома дод. бечора духтарам эҳсос мекард ки иттифоқи баде уфтодааст ва ҳардам суоломез ба ману модараш чашм медӯхт. саранҷом достонро дишаб ба ӯ гуфтем. шокӣ шуд аз шумораи телефони шумо ки ҳамсарам аз сари қаҳр ба рӯи миз парт кард чашм намеканд. шокӣ буд. на аз он ки ӯро 12 сол пеш аз ятимхона гирифтем. инро бе мо ҳам медонистааст. ӯ аз пайдо шудани шумо шокӣ буд. ману модарашро бо навбат ба оғӯш кашиду гирья кард. гуфт мо беҳтарин падару модаре ҳастем ки ӯ орзу мекард. сарамон аз хушҳолӣ ба осмон расид. аммо вақте мутаваҷҷеҳ шудем ки рақами телефонро ноаён аз рӯи миз бардоштааст, ба қароре расидем ки ҳалли қазияро ба худаш ҳавола кунем. гулноз занг назад на фардо, на пасфардо ва на ҳафтаи дигар. ин ҷо буданам дигар фоида надошт. дигар аз ман коре бар намеомад. муҳлати раводидам низ ба охир мерасид. аз маҳноз хоҳиш кардам ки ҷомадонамро барои сафар омода кунад ва роҳи ширкати Turkish Airlinesро пеш гирифтам. дар роҳ телефонам чанд дафъа занг хӯрд. рақам ношинос буд. аз бас мошин мерондам, гӯширо набардоштам. мошинро дар канори хиёбон манъ кардам ва ба он рақам занг задам. бахши ҷарроҳӣ бемористони қарияи боло, гӯш мекунам. бубахшед, чанд лаҳза пеш аз ҳамин шумора бо ман тамос гирифтанд. шояд иштибоҳ шудааст. шумо чӣ ном доред? Фарҳод. ман бо шумо тамос гирифтам. чаро, чӣ шудааст? шумораи шуморо аз саҳифаи баргузидаҳои телефони як нафар гирифтем ки ҳоло дар бахши муроқибатҳои вежа аст. росташ ҳолаш хуб нест. возеҳтар суҳбат кунед. он нафар кӣ аст? ҳодиса чӣ аст? росташ намедонам, аммо корманди полис гуфт ки шаб дар кадом клубе ба ӯ ҳамла шудааст. бо корт ба шикамаш заданд. ёд надорам чӣ тавр ба бемористон расидам. аз изтиробу ҳаяҷон меларзидам. хаёл кардам хоҳарамро дигар зинда намебинам. салом, бо шумо телефонӣ суҳбат доштем. номи ман Фарҳод аст. гуфтед Шаҳноз Восиеваро бо захми корт ин ҷо оварданд. хоҳиш мекунам бигӯед ки чӣ ҳол дорад. парастор бо сари хам чизе менавишт. исмамро шуниду сар бардошт. бале, ман бо шумо суҳбат кардам, аммо ҳамаш ҳал шуд. амалиёт хуб гузашт. боз метавонед аз духтараш маълумоти бештар бигиред. ҳоло таҳти таъсири дорӯи беҳушӣ аст. чӣ коре аз ман бармеояд? дору, дармон, пул ниёзе нест. як нафар харҷи табобатро пурра ва ҳатто барзиёдтӣ пардохт кард. барояш ҳуҷраи алоҳида гирифт. ба худ ки омад, ӯро ба ҳамон ҷо мекӯчонем. эҳсоси шармандагӣ ва нороҳатӣ кардам. чеҳраам ранги арғувонӣ гирифт. он нафар кӣ буд? парастдор маънидорона хандид. намедонам кӣ буд, аммо медонам ки як фарди оддӣ набуд. бо муҳофиз омад. метавонам Шаҳнозро бубинам? мутаассифам, аммо боздидкунандаҳо ҳақ надоранд ба бахши муроқибатҳои вежа ворид шаванд. ба палата ки кӯчид метавонед ӯро бубинед. кай? агар имшаб бемушкилот бигзарад, эҳтимол фардо субҳ. ман чӣ кор кунам? чизе дар кор нест. дуо кунед ки сиҳат шавад. метавонам шаб ин ҷо бимонам. ин ҷо будани шумо фоида надорад. бемор тамоми шаб мехобад. парастдор ногоҳ аз ҷой бархосту даст пеши бар ба марди болобаланди хушлибос ки аз паҳлӯи мо рад мешуд салом дод. он мард танҳо набуд. се ҷавони танӯманди шабеҳи варзишгарон ӯро ҳамроҳӣ мекарданд. парастдор оҳиста гуфт ки харҷи табобати Шаҳнозро ҳамин мард пардохт кардааст. аз ин хабар бисёр нороҳат шудам. гӯё касе ба сарам як сатир ошғол рехт. беихтиёр ба дунболи он мард аз бемористон берун шудам. ӯро дар ҳоле садо кардам ки яке аз ҳамроҳонаш акнун дари сандалии ақиби Геленвагенро барояш боз мекард. бубахшед, ба шумо кор дорам. чин дар ҷабин ба ман нигоҳ кард. гӯё гадое будаму аз ӯ кӯмак мехостам.
шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.